фирӯз илҳом ассистенти кафедраи фалсафаи донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абабулло Рӯдакӣ. имрӯз паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ироҳа гардидааст. Таваҷҷӯҳи пешвои миллат барои сулҳу субот ва оромии истиқлолият дар мадди аввал меистад. имрӯз миллати сарбаланди мо хуб дар ёд дошт, ки давлати тоза истиқлоламон дар оғози солҳои 90-уми асри гузашта ба гирдоби ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ гирифтор шуда, тамоми соҳаҳои иқтисодии миллӣ фалаҷ гардид ва давлатро буҳрони амиқи сиёсӣ фаро гирифт. чун вазъи пурфоҷиа хатари заволи давлат ва парокандагии миллатро пеш оварда буд. дар ҳамин вазъияти мураккаб дар иҷлосаи 16-уми шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якдилона ба сари қудрат омад. имрӯз пешвои муаззами мо шахсияти бузурги таърихие, ки халқи беш аз 1000 сола аз санаи тарих дурафтодаро ҳамчун миллати соҳибдавлат ба арсаи сиёсати ҷаҳонӣ ворид намуд. онро аз гирдоби нобудӣ наҷот дод, ҷон дар кафи даст мухолифонро ба оғӯш кашид. ба миллати мотамзада ваҳдату сулҳ овард, ба халқи ноумед умеди тоза бахшид, ба ҷои кинаву адоват дӯстиро ҳокими сарзамин гардонид. имрӯз гурӯҳҳои зери ниқоби исломӣ фаъолият карда истоданд, ки мафкураи ҷавонони моро зароруд месозад. огоҳ бошед, ки дини мубини ислом қатли куштори бегуноҳон, терроризм ва экстремизм амалҳояшон нобахшиданианд. ҷанги шаҳрвандие, ки солҳои 91-97 шуда гузашт, ба 150 000 кушта ба ҷой гузошт. ҳанӯз аз лавҳаи хотира дур нагашта 1 миллион тоҷик гуреза шуда буданд, ки ҳамаи онҳо бо кушҳои сарвари давлат ба ватан баргаштанд. ҷавонони мо бедору ҳушёр бошанд, ки то бори дигар Тоҷикистони азизи моро ба гирдоби ҷанг накашанд. зиндаву ҷовид бод соҳиби истиқлолӣ ва ваҳдати мардуми сарбаланди тоҷик.